سلام علیکم بینندگان عزیز. امروز یکم январи соли 2026 ба инҷа ҳушёре ҳама мошинаҳо дар ҳаминҷа манъ карда шудагӣ ҳозираш ба роҳҳо маҳкам дута мошин аз рӯи маълумотҳо дармондагӣ дар даруни тармаба ҳозир ҳама мошинаҳое кашида буроранд агар роҳ кушода мешавад мардум ба ҳузур рафта омад мекунанд лекин ҳудуди 1000 та мошин аст варзоб саршавӣ варзоб то ҳаминҷа қатор инҷа биистодагӣ мумкин аз тарафи айниам мошинҳои зиёд баъзе шахсҳо ки мошинаҳои калон доранд роҳҳои банд карданд гузашта наметавонанд беҳтараш имрӯз шумо ҳаракат накунед баъзур ҷои гарме ёбед хоб кунед истироҳат кунед чунки ин роҳ ин кори худо як роҳ кушода мешавад ҳама гузашта меравад бо баъзе шофёрҳо ҳастанд ки умуман қонуни роҳгардӣ намедонанд рафта баъзе роҳҳои маҳкам мекунанд бо проблема мешавад барои шофёрҳо барои ҳамин ба инҷа фарҳанги баланди ронандагӣ ҳам донистан дар кор якдигара ҳурмату эҳтиром кардан дар кор чунки як хелаш ман зур гуфта меравад дар мемонад 1000 киси дига аз пушти вай дар онҷа дар монда гузашта наметавонад барои ҳамин аз ду тараф кормандони гаӣ истода огоҳ карданд ки роҳҳо ҳозир маҳкам рафтани шумо шарт нест кай кушода шавад мо худмо хабар медиҳем мана рафта мебинед инҷа ҳозир ҳушёре баъди ҳушёре гузашта рафта мо кам кам пиёда гашодем ки гардиши хун нақсар шавад асабҳо ором шавад саломатӣ беҳтар шавад ба ҳамаи шумо барори кор сиҳат саломатӣ умри дароз хоҳонем ман инҷа тамомшавӣ деҳаи ҳушёре ман ҳамин ҷоя нависондагӣ ки ҳушёре охираш тамом инҷа кунӣ дар айни замон соат ҳозир 2 мо дар ҳаминҷа ҳастем агар тӯли 1 соат роҳҳо кушода шавад мардум баъзу рафта омадан сар мекунанд саломату сарбаланд бошед ман инҷа ронандаҳо роҳҳои тафтиш кард шудем ки рафта мешавад ё не